Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав омода кардем, ки пешкаштон мекунем. Мошиное ки через имо, WhatsApp ба мо равон кардан, мошинои арзоне ки аз 5-6 ҳазор сомонӣ сар мешаванд, ки мошинои созанд. Хоб, видеонаворро, дӯстон, то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарий нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корае. Мо дар видеои оянда мошино гуфтагидона пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, чизе барои реклама дорен, метавонед, ки дар номерои имо, WhatsApp рӯй кунем, мо дар видеои оянда реклама мегузорем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 50 дирам. Агар имконият дошта бошед, дӯстон, ҳам видеонавори моро дар имо, WhatsAppтон поделиться кунед. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Хоб, якум мошини фурӯш дорем, дӯстони азиз, ки Дайво Некси ҳаста, соли барошаш бошад 1996 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб, мошин 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, чорта балони миёна дорад. Мошин аз состояниш соза, мега, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ, ки нархи ахиронша, дига алиш намешавад. Дӯстони азиз, мошин бе посредника соҳибшон роҳӣ кардаган, яъне ки мошина то ҳол фурӯхтагӣ нестан. Бемалол метавонед, ки занг занеша. Нами 7500 сомонӣ нархи ахиронша, хеле нарх нест, дӯстон, мошин 100% мега. Марҳамат, рақамошон ҳаста, метавонед, ки дигар маълумоти пурраша гирен. Агар шумо ҳам хеле мошинои фурӯш дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номерои имо, WhatsApp роҳӣ кунед, реклама мемонем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Хоб, дуюм мошини фурӯшӣ ҳаста, ки, дӯстон, Opel Astra F, ки дар кузови хэтчбек аста, полный ход, молодёжный, соли бароишаш 1996 солае, ки сӯзишвориш бензини холияи, мошин умуман газ задагӣ нест. Объём мотораш 1,6 литра, коробкаш автомата, спорт, дӯстони азиз, яъне ки мотор полный ход, спортивный, спорт. Хоб, чорта баллонои 90% дорад, ки мошин бе ягон камбудия, ҳуҷҷатош то моҳи декабра, ягон рӯз задагӣ, пӯшидагӣ, сарапи надорад. Дискои рамашкаи ай худуш, сабвуфер дорад, дутаи дига дараш электропакет, дари пешаш. Хоб, люк дорад, люкшам хеле электропакет, яъне ки бо пул тӯй мешавад. Хоб, аккумулятори нав дорад. Мошин дар ҳолати худ беҳтарин, ки мошин умуман такси задагӣ нест, мошин як даст гаштагиа. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, фурӯхта мешавад бо нархи 34 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад, гуфтагиа соҳибшон. Рақамҳои Россияшон аст, WhatsApp дорам ва рақамҳои Россияшон, номери дастишон аст. Дӯстон, кадомтон агар харидор бошед, метавонед, ки дигар маълумотша гирен. Марҳамат, мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Хоб, сеюм мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, Мерседес Бенз С класса, ки элеганса сешка, гуфтагаи соҳибшон. Соли баришаш бошад 1994 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 8 литра, коробкаш автомата. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, чорта баллони қариб ки нав аст, чорта диска, мошина состояниш зура, гуфтагаи соҳибшон. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Бардорон, марҳамат, мошин мошини беҳад арзон аст. Кадомтон агар харидори аниқ бошен, ина рақамҳошон дар поёни видео, метавонед, ки дигар маълумотша гирен. Агар шумо ҳам хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира хоҳед реклама кардан, дар номерои имо, WhatsApp роҳӣ кунем, мо реклама мекунем. Чӣ мошине ки ба шумо дар акора, ай чанд сомон то чанд сомона ё ки солша нависед, дӯстон, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Хоб, чорум мошини фурӯшӣ аст, дӯстони азиз, ки бисёр бардорон хоҳиш карданд, ки Opel хэтчбек бисёртар монем. Бо дар ҳамин видеомон як чанд та дига ҳам дорем. Хоб, хэтчбек ҳастаи, соли бароишаш бошад 1997 солае, ки сӯзишвориш бензини холия, газ задагӣ нест. Объём мотораш 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати худ техникӣ қарор дорад. Хоб, чорта диска дорад, чорта баллони 80% дорад, ки состояниш сода, мега, мошина. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад бо нархи 24 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Дар назди капот хоҳиш кардага, ки беҳуда занг назанад, фақат одамони харидор бошад. Марҳамат, ина рақамошон аст, дӯстон, метавонед, ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Хоб, панҷум мошини фурӯшӣ аст, ки, дӯстон, Дайво Леганзе аст, соли баришаш бошад 1998 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад. Объём мотораш 1,8 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникия. Узри ки камтар суратоша безеб гирифта равон кардиян. Хоб, мошин чорта балои нав дорад, ки камтарак мега расход дорад, мега, яъне ки камтар мотор дуд мекунад гуфта. Агар хай намедонам, тачид мекунед, чикор мекунед, дӯстони азиз, хай аз худашон мегирем маълумоти бештараша. Ходовойам мега тамом кардагиа. Мошин умуман ягон ҷош задаги пӯшидагӣ надорад. Мошин дига ҳама ҷош 100% мега соҳибшон. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. Рақамошон ҳаст, дӯстони азиз, кадомтон агар харидор бошед, дигар маълумотша мегирен. Хоҳиш кардага, ки фақат одамони харидор занг зананд, марҳамат. Хоб, мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Хоб, шашум мошини фурӯшӣ мо, дӯстони азиз, ҳаста Opel Astra F, ки дар кузови седан, соли барои 1997 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, чорта калпакҳои родной худаш, чорта балони нав, ходовой мошина состоянияш беҳтарин, мега, ки ягон пӯшидагӣ надорад. Нашуд ҳуҷҷат, ягон маълумот нест, дӯстон, аз худашон мегирен. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад гуфтагӣ, яъне ки муомилаи хуб мекунем гуфтагиа. Марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст, кадомтон агар харидор бошед, дигар маълумотша метавонед аз худашон гирен. Агар шумо хали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира худ реклама кардан, дар номерои имо ватсап роӣ кунед, реклама мемонем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳафтум мошини фурӯшӣ аст, дӯстон, Дайво Тико, ки чӣ хеле шумо мехостен, соли барошаш бошад 1996 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 0,8 литрае, ки коробкаш автоматай. Мошин дар ҳолати хуби техникия мега соҳиб шуд. Афсӯс, ки камтарак суратоша безеб гирифта равон кардиян. Хоб, мошин чорта балони миёна дорад, яъне ки дискош ай худаш ҳастай. Хай, як краска агар фора мекунем, барои камтар краскаш безеб шудага, яъне ки соҳибшон ҳеч гуфтагӣ нест. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 5700 сомонӣ, ки бо камтар дигам арзон мекунем гуфтагиа. Хоб, рақамошон дар поёни видео ҳаст, бардорони азиз, метавонед, ки дигар маълумоти пурраша аз худшон гирен, марҳамат. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Хоб, ҳаштум мошини фурӯшӣ аст, бардорон, Opel Astra F, ки дар кузови караван, соли барои бошад 1997 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литри простой аст, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Общий мошин чорта балои нав дорад, чорта калпакҳои худша яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст, пӯшидагӣ надорад. Мошин состоянияш беҳтарин. Хоб, коробкашам соза, ходовой кардагӣ, мега, салон тоза. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ, ки боз ҳам савдо мешавад гуфтагиа. Цвети родной шайдам хеле, дӯстони азиз, яъне ки айхича бе ягон камбудӣ. Марҳамат, рақамошон ҳаста, метавонед дигар маълумотша гиред. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Хоб, мошини наҳуми фурӯшии навбати мо, дӯстон, Opel Combo аст, ки чӣ хеле бародарон хоҳиш карда буданд, ки хеле арзоношам мондан гирем. Хоб, Opel Combo соли барои 1998 солае, ки сӯзишвориш дизел гуфтага соҳибшон. Объём мотораш 7 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чорта балони миёна, ходовой дорад. Мошин 100% мега, мегири, ҳай мекунӣ, яъне ки барои бор кашидан ҳами хел чизо зурай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад бо нархи 12 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Бардорони азиз, марҳамат, рақамошон аста. Ягон маълумот агар ба шумо фаҳмо набошад, метавонед, ки занг занед, дигар маълумоти пурра ва 100 фоизаша аз худашон гиред, марҳамат. Мегзарем ба даҳам мошини фурӯшӣ. Хоб, даҳам мошини фурӯшӣ, бардорон, ГАЗ 3102 ҳастае, ки мошинаи советский, соли барои бошад 2002 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 2 литра, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ду балони пеши мошин мегӯяд 90 таига ақибош, яъне ки 60 фоизаи мошин ҳами як камбудӣ дар пеш маълуме, ки дар сурат маълума, камтарак пақа шидага, мега, ҳамиқа камбуда, дига маҷо 100 фоиза. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки электропакета, трезош мега через пулта. Хай, дигар маълумоти пурраша, дӯстон, аз худашон мегирен. Ҳа, аккумулятори навам дошта, аёдон бировардам, дӯстони азиз. Хай, инам чӣ дошта. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, фурӯхта мешавад бо нархи 11 000 сомонӣ, ки бо савдо мешавад. Цвети роднойш ҳами хел сафедае. Марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем, дӯстон. Бошад, навора давом медиҳем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Хоб, 11 мошини фурӯшӣ ҳаст, дӯстон, Opel Astra J ҳаст, ки дар кузови караван ҳаст, цвети родной сафед, соли барояшаш 1998 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 1,6 литр, дӯстони азиз, коробкаш механика. Мошина состояниш беҳтарина, бардони азиз, ягон камбуди надорад. Чорта баллони нав, ходовой, яксола ҳуҷҷат, мултирул, аккумулятори нав, ҳамаш қоидавӣ кардагия, мега тайёра. Айни ҳол қарор дорад дар пойтахт, дар Душанбе, фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Гуфтага, дар наздии капот. Марҳамат, рақамошон ҳастае, ки метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. Агар шумо махали мошинои фурӯш дошта бошед, ки хона, замин, квартира худ реклама кардан, дар номерои имо, ватсап рӯй кунем, дар видеои оянда реклама мемонем. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Хоб, 12 мошини фурӯшии навбатии мо, дӯстони азиз, Toyota Mark II ҳастае, ки соли барояшаш бошад 1993 солае, ки сӯзишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. Объём мотораш 2 литра, коробкаш автомата. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина полный ход, яъне ки молодёжный кардагӣ ҳастанд, ки цвети родной сафеда, чорта баллони нав дорад, чорта дискои нав замонавӣ часпондагӣ ҳастай. Хоб, электропакет, чехоло ва кожаный салон, ходовой ҳамаш 100%. Дигар маълумоти пурра аз худашон мегирем, бардони азиз. Хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ, ки бозам савдо мешавад, дар назди капот. Хоҳиш кардага, ки беҳуда занг назан, фақат барои мошинхаро. Марҳамат, дӯстони азиз, хайр, дигар маълумотшо аз худашон гирен. Агар шумо хали мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳи реклама кардан, дар номерои имо, ватсап рӯй кунем, мошинои рӯй кардагитона дар видеои оянда реклама мегузорем. Агар ки ба шумо мошин дар кор бошад, дар комментарий нависед, ки то чанд сомона, кадом сол, чӣ хели мошин, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Ин буд, ки 12та мошини фурӯш доштем. То видеои оянда, дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. Хайр.